Ки буд гирифт рафтагӣ? Рамазони. Ҳеч ки марш намешад, ха? Рамазон! Хазири ҳушёр! Рамазон чавандоз боз биакои Эмомалӣ Саидов ҳасбаноми Хизири ҳушёр. Ки малем аст дора? Не, бачқула. Бачқула ҳалол кард. Рамазон чавандоз. Аз номи Зикир Чавандоз 200 сомонӣ. Рамазон Чавандоз боз биакои Эмомалӣ Саидов ҳасбаноми Хизири ҳушёр.